неҳзати абрӯй. аҳволи аҳли меҳнат ниҳоят вазнин буд. ба ин муносибат маълумоти неҳзати абрӯй ниҳоят муҳим аст. ин маълумот аз як боби асари абдураҳмон муҳаммади нишопурӣ асри 11 хазинатулулум яъне хазинаи илмҳо ба назар мерасад ки онро наршахӣ дар таҳрирҳои охирини таърихи бухоро ба китоби худ зам карда буд. ба қавли наршахӣ нишопурӣ навиштааст ки мардум дар ноҳияи бухоро аз давраҳои қадимтарин сокин будаанд ва мардумон аз ҳар ҷониб омаданд ва он ҷо хуррамӣ гирифт ва мардумон аз ҷониби Туркистон омадандӣ ва бадин вилоят об ва дарахтон бисёр будӣ ва шикор бисёр будӣ. он мардумонро ин вилоят хуш омад. ин ҷо мақом карданд ва ба рӯзгор мардум гирд омаданд ва иморатҳо карданд ва мардум бисёр шуданд ва якеро баргузиданд ва амир карданд ва номи ӯ Абрӯй буд ва ҳанӯз ин шаҳр набуд. подшоҳ худ дар Пойкент истиқомат дошта шаҳрро қалъаи Дабусӣ номиданд ва чун рӯзгоре баромад Абрӯй бузург шуд ва зулм пеш гирифт. бадин ноҳият чунон ки мардум беш сабр натавонистанд кард. деҳқонон ва тавонгарон аз ин вилоят бигирехтанд ва ба Туркистон ва Тирос шаҳре бино карданд ва он шаҳрро Хамуқ ном карданд аз баҳри он ки деҳқони бузург ки раиси он тоифа ки аз он ҷо рафта буд вайро Хамуқ ном буд. пас он мардум ки ба Бухоро монда буданд ба наздики меҳтарони худ кас фиристоданд ва фарёд хостанд аз ҷабри Абрӯй. он меҳтарон ва деҳқонон ба наздикии подшоҳи туркон рафтанд ва номи он подшоҳ Қарочурин турк буд. ӯ писари худ шери кишвар ба Бухоро омада дар Пойкент Абрӯйро дастгир кард. ӯ бифармуд то як ҷуволеро бузург аз кабти сурх пур карданд ва Абрӯйро дар он ҷувол карданд то бимурд. баъд аз ин шери кишвар ҳокими вилояти Бухоро шуд ва ба гурезагон фармон дод ки ба ҷойҳои худ баргарданд. чун ҳар ки тавонгар буд ва деҳқони бузург буд гурехта буд ва дарвешон ва фақирон монда буданд. чун он қавм боз омаданд он қавм ки бечора монда буданд хидматгорони он қавм шуданд ва дар миёни он қавм деҳқони бузург буд. он деҳқонро Бухорхудод гуфтандӣ аз баҳри он ки деҳқонзодаи қадим буд ва зиё бештар ӯро буд ва ағлаби ин мардумон кадеварон ва хидматгорони ӯ буданд. олимон ин ривоятро борҳо тадқиқу таҳқиқ карданд. аввал ақидаи пайдо шуд ки ривоят афсонаи оддӣ аст ва дар он эҳтимол дарёи зарафшон ташхис дода шудааст ва ё худ инъикоси ривоятҳои ниҳоят қадимтарини маскуншавии водии зарафшон мебошад. Захау ва Инастрансев машҳуртарин донандагони таърихи қадимии Осиёи Миёна мебошанд. ривояти мазкурро маҳз ҳамин тавр маънидод мекунанд. Марквард бори аввал дар як қатор асарҳои худ ақидаеро пеш ниҳод ки дар ин ривоят воқеаҳои реалии таърихӣ инъикос шуданд. зиёда аз ин вай исбот мекунад ки дар ин ривоят сухан аз муборизае меравад ки туркҳову ҳайтолиён барои суғд мебурданд, яъне сухан аз воқеаҳои солҳои 60 асри 6 меравад. дар асоси чандин муқоисаҳо вай тахмин мекунад ки Абрӯй бояд яке аз шоҳони охирини ҳайтолиён бошад. дар омади гап вай шакли абрези ин номро қабул кардааст ки дар яке аз дастнависҳо дучор мешавад. Толстов ҳам фарзияи аҷиберо пеш ниҳод. ба ақидаи вай ин воқеаҳо дар охири солҳои 80-уми асри 6 рӯй доданд ва ба низову хархашаи дохили хоқонии турк нисбат доранд ки дар натиҷаи он туркҳо ба воҳаи Бухоро ба тарзи оммавӣ муҳоҷир шуда буданд. вай таклиф мекунад ки ашхоси ривояти нишопурӣ бо ашхоси реалии хоқонӣ ки дар ҳамон давраҳо амал мекарданд муқоиса карда шавад. вале ҳам дар фарзияи Толстов ва ҳам дар тахмини Марквард ҷойҳои суст ҳастанд ва фарзияи вай ҳарчанд ҷолиби диққат бошад ҳам алҳол дурустии он исбот нашудааст.
аз эҳтимол дур не ки ин воқеаҳо андаке сонитар, яъне дар солҳои 90 рӯй додаанд. ба он тавсифе ки Толстов ба ҷараёни ҳодисаҳо додааст, розӣ шудан аз имкон берун мебошад, вале дар айни ҳол вай дуруст хулоса мебарорад ки ин неҳзат хусусияти аёни иҷтимоӣ дошт. дар ин мубориза ва умуман дар ҳама гуна мубориза нисбати этникӣ ҷиҳати ҳалкунанда нест. муҳоҷирони оддии турки дар ин кишвар сокин буданд ё сокин мешуданд, ҳамдаму ҳамрози суғдиёни камбағал буданд ва баръакс аъёну ашрофи суғд бо аъёну ашрофи туркҳо аз як гиребон сар мебардоштанд. ба ҳамин тариқ мувофиқи ривояти нишопурӣ ва як қатор дигар мадракот гуфтан мумкин ки осиёи миёна арсаи муборизаи шадиди синфӣ буд ва сабаби ин мубориза ҳамин буд ки деҳқонон мекӯшиданд ба гардани аҳли озоди ҷамоат юғи истисмор андозанд. Тахористон дар асри 6, ибтидои асри 8. маълумоти сарчашмаҳо дар бораи вазъияти Тахористон дар асри 6, ибтидои асри 8. номи Тахористон бори аввал дар як асари тарҷумавии соли 383 зикр мешавад. махазҳои хитоӣ ин мамлакатро тухоло номидаанд. Тахористон ноҳияҳои ҳозираи ҷануби Тоҷикистон, вилояти Сурхандарёи Ӯзбекистон ва ноҳияи шимоли Афғонистонро дар бар мегирифт. аслан Тахористони ибтидои асрҳои миёна аз ҷиҳати масоҳат ба бохтари қадим хеле шабоҳат дошт. таърихи сиёсии Тахористони асрҳои 6-7 ниҳоят пурғалаён буд. давлати буферии ҳайтолиён, муборизаи зидди туркҳо ва ҳукмронии минбаъдаи онҳо, исьёну шӯриш ва ҷангу ҷидолҳои дохилӣ таърихи Тахористонро басо мураккабу пешдарпеш карданд. лозим ба таъкид аст ки ҷараёни зоҳирии таърихи Тахористон ба мо каму беш маълум аст, вале дар воқеъ он чизе ки мо медонем гӯё танҳо сарлавҳаҳои китоби Тахористон мебошанд. мо хабар надорем ки мазмуну мундариҷаи зери он ё ин сарлавҳа чӣ гуна буд, дар ин ё он ноҳияҳо чӣ гуна воқеаҳо ба вуқӯъ омаданд ва сабаб ҳамин ки дар маъхазҳо маълумот дар бораи ин таърих хеле кам аст. бозёфтҳои нумизматӣ андаке маълумот доданашон мумкин. ҳангоми ҳафриёти Аҷинатепа ва Кофирқалъа бисёр тангаҳои Тахористонӣ ба даст омаданд, вале онҳо то ба ҳол тадқиқ нашудаанд. доир ба Тахористон чанд маълумоти маъхазҳоро зикр мекунем. Сонюн ном сайёҳе ба Бохо ба яъне Вахон омада будааст. соли 519 вай менависад ки кӯҳҳои инҷо осмонбӯс ва дараҳояш бетаг асту подшоҳи ин мулк дар шаҳре иқомат дорад ки худаш бино кардааст. сару либоси мардум ниҳоят ба зебу шинам ва аксари он аз чарм. иқлими кишвар беҳад хунук буда мардуми оддӣ дар ғорҳо зиндагӣ мекунанд. хусусан буронҳои барфӣ зиёд мешудааст. дар ҷануби мамлакат кӯҳҳои пурбарфи баланд воқеъ будаанд. Сон Юн роҳашро давом дода ба кишвари Йедда ҳайтолиён расид ки он Бадахшони ҳозира аст. дар бораи кишвари ҳайтолиён менависад ки ин сарзамини обод асту аз пеши ҳар як хона ҷӯйборе гузашта тамоми сарзаминро шодоб менамояд. эҳтимол ин рудҳои кӯҳӣ ва каналҳои обёрӣ бошанд. либоси камбағалон аз пӯст аст, вале боён либосҳои аҷоиб духта бо каруфар мепӯшанд. масалан либоси маликаи ҳайтолиён фаши дарозе дошт ки онро аз қафо канизони махсуси барои ҳамин кор таъин шуда бардошта мегаштанд. дар ин кишвар қолинҳои беандоза калон ҳастанд. масалан чунин қолинҳо дар боргоҳи шоҳи ҳайтолиён будааст. сангҳои қиматбаҳо шумор надоштаанд. аспу шутур ҳам бисёр будааст. пойтахти кишвар шаҳри Бадия мебошад. шояд ин ном талаффузи нодурусти Бадахшон бошад. дар маъхази соли 590 вилояти Бодочан зикр шудааст ки ин бешубҳа Бадахшон мебошад. мадракоти солномаи Оли Суйшу ба ибтидои асри 7 нисбат дорад. вай низ аз Тухоло яъне Тахористон ривоят мекунад ки мардуми он бо ҳайтолиён аралаш будааст.
инчунин аз 100,000 сарбозони қобили ҷанг сухан меравад. дар бораи полиандрия ҳам маълумот ҳаст.